Салом алейкум, бародаро. 30 тайга айфони пачка пачка овардагим. Лайкора бизанем, бародаро. Видеои нав нав мекунем, бародаро. Шумо намия 25 шаҳр, нав вилоят Хатлон айшоти мо доставка бепула, бародаро. Я iPhone 14 Pro Max ай, нархиш 1700 сомон ина, бародаро, тамошо кунед. iPhone 14 Pro Max 1700 сом, пачка пачка, бародаро. Видеои нав нав мекунем. Шумо намия шаҳри Қурғонтепа, кӯчаи Баҳор, магазини акай Сипоне, бародаро. Ина тамошо кунед, любой модел телефонҳо дорем, ина тамошо кунед. Шумо телефони задагӣ, сӯхтагӣ, шикастагӣ, вайронро биёред, ман қабул мекунам. Болош сумтан телефони пачка пачкатон мекунам, бародаро. Ина тамошо кунед, S21, S23, S23, любой ха телефонро дорем, бародаро. Нав тонфора, нав беу, тонфора беу. Шаҳри Қурғонтепа, кӯчаи Баҳор, магазини акай Сипоне, бародаро. Марҳамат. На 13, 14, S23, S21, А10, А01, бародаро. Шумо телефон биёрем, болош сумтан телефон айфон тон метам. Масалан, хел бародаро айфон дора, айфонро биёрабта, болои сумта Самсунг тон метавонед, бародаро. Марҳамат, тамошо кунед. Ия телефон рехтаги, қопчаш қати, бародаро. Номеремону 107 89 18 18, бародаро. Тикток шумо чӣ битанем? Дар Ютуб канал дорум, Ютубда канал дорум, дар Ютуб Телефон Тиҷа битан. Ютуб мақсад тамошо кунед, дар Ютуб Телефон Тиҷа ба ҳарфҳои тоҷикӣ, бародаро. Марҳамат, ина.